дуруд ба мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоии телевизиони варзиш. Фирдавси хурсандам бо ҷолибтарин хабарҳои варзишии имрӯз рафтем. пойбозиё худ финте ки Роналду кард душманонашро хиҷолатзада намуд. Ин дар бозӣ муқобили Рома буд ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоиро ба по хезонд. Навори бо як пойбозӣ аз роҳ берун кардани муҳофизи дастаи Рома Крис Смолинг аз ҷониби Роналду тӯли чанд рӯз аст дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ба қавле тоб мехӯрад. расонаи иттилоотии зесам бо ҷамъи чанд шаҳри мухлисон дар ин маврид мавод омода сохт. нафаре навиштааст ки Криро ҳоли ҳозир карьераи Смолингро хотима бахшид. нафари дигар навиштааст ки Роналду исбот кард ки Сулшер дар мавриди ба иҷора додани Смолинг ҳақ буд ва ба монанди ин миллион шаҳри дигар. хулас Роналдуро ҳоло пир нагӯяд ки хиҷолататон медиҳад. Найҷел Оуэнс, довари касбӣ ва хеле машҳур дар варзиши регби, барои дастгирӣ ва болидарӯҳ сохтани як кӯдаки бедасту по розӣ шуд то як бозиро ройгон доварӣ созад. Ин дар ҳоле аст ки кӯдаке дар як минтақа ки номаш оварда нашудааст дар як ҳодисае аз дасту пой маҳрум гардидааст ва клуби минтақаи мазкур оид ба регби тасмим гирифтанд то ба хотири ҳамон кӯдак як мусобиқа баргузор намоянд. барои мусобиқаро доварӣ кардан онҳо хостанд Найҷел Оуэнс довари машҳурро биёранд. онҳо дар твиттер ба Найҷел муроҷиат карда гуфтаанд ки ба ҳамин хотир мо мусобиқа дорем ва рӯзи кории шумо чанд пул меистад. дар ҷавоб Оуэнс гуфтааст ки ҳамон рӯз маро интизор бошед, ман ройгон доварӣ хоҳам кард. ани инро одамгарӣ мегӯянд. Лионел Месси дар мавриди Эрнесто Валверде суханҳои аламовар гуфт. ин дар ҳоле аст ки чанд рӯз пеш мутахассиси испанӣ тарки симати сармураббигии дастаи Барселона кард. Лео Месси сарвони дастаи каталонӣ дар саҳифаи инстаграми худ дар мавриди ҳамкории чандсола бо Валверде сухан кард ва ӯро ба ин тарз дастгирӣ намуд. ӯ навиштааст ки барои ҳамаш раҳмат ҷаноб. умедворам ки ба ҳар куҷое ки меравед ҳамеша дастон хоҳед монд. барои он ки шумо на танҳо касбӣ ҳамчунин инсони бузурге ҳастед, ба шумо барор мехоҳам, гуфтааст Лео Месси. ҳазор накунӣ вақте бо як шахс унс гирифтӣ, ҳатман ёдаш мекунӣ. Флорентино Перес, президенти бошгоҳи шона, аз футболбозони ҷавони хеш ба мисоли Винисиус, Родриго ва Валверде изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид намудааст ки даста ба ҳеҷ ваҷ ин бозигаронашро ба фурӯш намегузорад. бозигарони нав Эден Азар ва Лука Йович ки барояшон даста маблағи калон сарф намуд, раҳбариятро қонеъ накардаанд. ҳамчунин Гарет Бел ба наздикӣ дубора ба Англия бармегардад. беҳтарин ҷойгузини Бел ҳамлагари дастаи Ливерпул маъне дониста мешавад. раҳбарияти бошгоҳ аллакай бо футболбоз дар робита буданд ва ӯ гуфтааст ки баъд аз ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати Англия омода аст то тағйири даста кунад. гузариши мазкур дар соли 2020 сурат мегирад. Ювентус мақсад дорад ки бо қаҳрамони ҷаҳон дар ҳайати мунтахаби Олмон ва дарвозабони Бавария Мануэл Нойер шартнома бандад. дар ин бора Франс футбол иттилоъ додааст. айни замон муносибати Нойер бо Бавария хуб нест ва бошгоҳи итолиёвӣ аз ҳолати мазкур истифода карда мехоҳад дарвозабони 33-соларо ба Турин даъват созад. гуфта мешавад ки Мануэл Нойерро хариди дарвозабони дастаи Шалке 04 Александр Ньюбел писанд омадааст ва бо раҳбарияти клуб ҳушдор додааст ки аз даста меравад. Нойер соли 2011 аз Шалке 04 бо арзиши 30 миллион ба Бавария гузариш анҷом дода буд. Лионел Месси назари хешро дар бораи рақобатҳои худ бо собиқ нишонзани Реал Криштиану Роналду баён намуд. ин рақобатпазирии махсус аст ки дар хотираҳои мухлисон ҳамеша нақш мебандад, зеро он солиёни дароз идома кард. дар сатҳи баланд нигоҳ доштани он кори саҳлу сода набуд. Реал ва Барселона ду дастаи беҳтарини ҷаҳон маҳсуб мешаванд. рақобати солими варзишӣ миёни мо хушҳолкунанда буд ва он дар ҳаёти мо нақши бузург гузошт. ман гумон мекунам ки мухлисон новобаста аз он ки онҳо ҳаводори Реал ва Барселона буданд ё не, аз он ҳаловат бурданд. аён буд ки замоне ки Криштиану дар Реал бозӣ мекард, дидорҳо ҳамеша махсус буданд. рақобат бо Реал ин вижагии худро дорад, аммо вақте ки дар он Криштиану буд, он каме махсусияти дигар дошт. ин ҳамааш дар гузашта буд. моро зарур аст ки ба оянда назар андозем, гуфтааст Месси. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.